мекунӣ? Э, не, ман чӣ кор мекунам? Хез, рафтем тезтар, ки ба ё нахезам, бираванд. Биё, рафтем. Зуд бош, равем. Красивая фотка. Ҳо, ана он ҷоҳанд. Рафтем. Вот и они. Ассалом. Салом алейкум. Созен, хубен шумо? Ҳама соз? Муниса, шинос шав, Нина. Нина, шинос шав, Муниса. Ба фикрам, шумо Суҳробе. Ҳа, ин кас Суҳроб. Суҳроб. Ҳа, Суҳробам, Суҳробам. Гузаред, гузаред, шинед. Охи, гузашта шинед. Ҳо, Суҳробам, мешинам. Ҳози пешхизмат. Барои дер карданам ман аз шумо манзарат мехоҳам. Ҳеҷ гам не, худатон соқ саломат омадем, ҳамин бас. Ҳо, медонӣ, ҳозир тамоми шаҳр пробка, зуд расида намешавад, барои ин қадар дер кардем. Бале, дуруст, ҳозир мошиндорҳо ҳам бисёр шудагӣ. Ин бача номаш кӣ буд? Суҳроб буд, ба фикрам. Ман ин касро бисёр ба кадоме монандӣ карда истодаам. Шумо ягон бародар надоред аз шаҳри Ваҳдат бо номи Гургалӣ? Не, ин кас умуман ба шаҳри Ваҳдат нарафтаанд. Роста мега, ман тамоми умрам дар ҳамин Душанбе гузаштагия. Ин хел бошад, ман аниқ монанд кардам. Хай, мумкин. Лекин вай одам ба шумо ганда монанд аст. Агар ягон бор дидагӣ бошед, як умр як ҷомаи беқасам мепӯшад. Дар сараш ё кепка, ё тоқӣ, он қадар дар ёдам нест, лекин бисёр одами шух аст. Ба пеши ман бисёр меомад, вақте ки ман дар Ваҳдат кор мекардам. Не, бародар, шумо мара ба кадоме аниқ перепутать кардед. Не. Хайр, Самир, дигар худат чӣ хел? Кору бор, хонагиё? Соз, мо ҳама хубем. Ҳаминро мегум, ту худат соз ҳастӣ? Охир ин қадар хароб шудӣ, тамоман дигар шудӣ. Мегум, дигар одам дар пешам истодааст. Хай, зиндагӣ да. Алло, банкачи ҳастам? Э, ки, охи, Наргиз? О, Гулгалида занг. Э, занг заданаш чия? Ай пеш рӯбарӯ гап задум қатиш, кор ҳалай. Гуфтум ку, кор айрӯи миллион кор ҳал. Некем сари о шод аёду наб, на ака хират пул намегирам ку. Некем шод аёду наброя. Ака мо ту хидем кохи. Шуд, шуд. Сар моро интизор шед. Тамом, гап мурд. Ҳо, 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 гап мурд. 100%. Хоб, хоб, майли. Анами хел мо бо Нина шинос шудем. Пас аз ҳамин ман гуфтам, ки ӯро дигар аз даст надиҳам, ки ман аллакай як бор дӯстдоштаи худро аз даст додаам ва барои он ман чанд қадар азоб кашидам. Намехоҳам дигар азобро бинам. Хай, кани ягон чӣ гап зан, Суҳроббой. Ба фикрам, номат Суҳроб буд. Хай, дига ман чӣ бугум? Ту ин қадар бисёр гап мезанӣ. Соли ту чиай? Соли ман? Саг. Фаҳмо, дига савол нест. Соли ман дар ин ҷо чӣ дахл дорад? Хубаш, дар бораи кор борад гап зан. Корҳоят чӣ хел? Корум соз. Ами ҳар шав трассада, шав то саҳара трафарет зада. Чӣ хел аз шаб то Дар саҳар? марказ. Охи Муниса гуфт, ки шумо муллобачаку? Ав, чӣ хел? Ман намедонам, Суҳроб, ё ки Муниса дурӯға гуфт. Ай нея, роста мега, роста мега. Муллоюм, муллоюм. Ҳози вақти аблава сар шидагӣ нестай охи. Рӯзона бачаако ба ҷо мешаванд, ба дига ҳар шав то саҳара ҳамита никоҳ карда мегардӣ. Трасса ба трасса трафарет зада гуфтесам ку. Яҳин мефаҳмем, ки саҳар шидай. Ай никоҳ ба ин никоҳ, хай чӣ хелай медонӣ ку ҳози. Хай майлаш. Шумо ҳар дуятон кай шинос шудем? Ин немишав. Ай, як сол пеш. Асал, аллакай як сол гузашт. Ман хаёл мекунам, мо нави нами шав шинос шидем. Як сол гузаштае. Як сол пеш? Ҳамин ки ман аз ту ҷудо шудам, аз байн як ҳафтаам нагузашт, ки ман дарав бо Суҳроб шинос шудам. Значит, дарав. Ҳо, дарав. Ав, дарав. Охир ин Суҳроб ба ғайр аз муллогиаш соҳиби компанияи калони таксиҳо ҳаст. Кайҳо боз кор мекардааст, ман ҳам инро намедонистам. Ӯ бошад ҳар рӯз дар паси дари мо 101 дона гул оварда мемонду мерафт. Мо намедонистем, ки ин гулҳоро кӣ оварда мемонад, дар фикр будем. Ногаҳон як рӯз худаш ба назди ман омаду гуфт, ки ман ин гулҳоро оварда дар пушти дари ту мемонам ва мехоҳам бо беҳтарин гул, яъне аз пеш бо ту шинос шавам. Ман дар ҳайрат задам ва дарав ҷавобашро надодам. Охир бояд ман фикр мекардам. Аз байн як рӯз нагузашт, ки ман бинам, дар таги хона ҳама бо гул бозӣ мекунад ва бинам, гулҳо ҳар тараф чош хӯрдаанд. Баромада бинам, дар паси хона як кам аз гулро оварда рехтааст ва дарав дар деволи ҳамсоя навиштааст, ки «Жизнь моя, подумай поскорее». Ҳамин хел 3 рӯзи дигар се кам аз гули дигарро оварда дар пушти хона мерехт. Иначе ман худама мекушам. Боз гуфт, ки агар ман ба ту лозим бошам, омада маро наҷот деҳ. Пас ман саросима давида рафта бинам, ки бандидор аллакай дар гарданаш овезон. Он гоҳ ман ҳам давида рафтам, бандидорро аз гарданаш гирифтаму як тараф партофтам. Пас аз ин ина як сол мешавад, ки ману Суҳроб якҷояем. Ягон бор ҷанг нашудаем, боре ҳам дар байнамон нофаҳмӣ нашудааст. Рост ҳам мега. Бешӯхӣ, ту барои Муниса чанд камаз гул бурдӣ? Дар пушти дараш холӣ мекардӣ? Мардум дар пеши подъездашон шебен рехта роҳро соз мекунанд. Ту бошад як камаз гул бурдӣ. Хай. Қоил шудам, бовар кун. Ҷоҳил ки шиди, дига чӣ кор мекунӣ? Вай вақти ҷоҳилӣ буд, ҳарчи дарав гузашт рафт. Хайрият, ки дар ҳақиқат ихалӣ шидагӣ нест. Агар не, ба иқа исрофи кардагӣ мебурданд моро ба ӯ дунё, раст ҳукмона мебуроварданд. Ты представляешь, Нина, он целый КамАЗ роз цветов бросил около дома Муниски. Вот это понимаю я любовь. У меня просто нет слов. О, бахан, бахан. Худо хоҳа, ҳоли таам шифо меёбӣ. Чӣ хел? Шифо? Барои чӣ? Як вақт манам намтари ранги ту баланд баланд механдидам, табассум мекардам, дандонои ақлам даже ай қафо метофтад. Дава хандидан. Ба рафтам ба наву беморхона рафтам, табобат кардам. Ин ай рӯз шифо ёфтам. Барои ин ҳамқа мегӯм, баланд баланд биханд, таам ҳоли худо хоҳад шифо меёбӣ. Шумо соли навро дар куҷо гузаронданед, Самир? Шояд якҷоя гузаронем? Мо наметавонем. Ту чӣ, намедонӣ? Мо пагоҳ ба Россия меравем ку. Эҳ, ман фаромӯш кардам, ки шумо бояд пагоҳ равед. Лекин ман розӣ будам, агар якҷоя мегузарондем соли навро, лекин афсӯс, ман меравам ку. Ҳамин хел нест, Суҳроб? Ихай, ман бушана медонам, ҳам каша медонам, ки дар Эрон бензин арзон ай. Чӣ? Бензин чӣ фарқ дорад? Дар Эрон нархи бензин чанд аст? Охи, вай. Мо дар бораи гузарондани соли нав гап зада истодаем. Чун? Суҳроббой, ҳоли ту ист? Ту гуфтӣ, дар Душанбе калон шудам. Ҳо. Дар оилатон боз ягон кас ғайри ту илми исломӣ дорад? Ҳо, ман, бобим, отам, ҳамам ҳай пишмон тозаай. Номи туро кӣ мондааст, Суҳроб? Номи мара бобокалонум, бобои Абдулло. Яъне номи исломӣ аст, гуфтанӣ ҳастӣ? Ҳова, чӣ бане? Ман ҳам кам каму беш илми исломӣ хондагиам, лекин ҳеҷ дар ёдам нест, ки ягон ёри паямбари исломӣ номаш Суҳроб бошад. Ман медонам, ки Абубакр, Умар, Усмон ва Алӣ. Ана Суҳроб номи кӣ бошад? Суҳроб ин номи яке ай чор ёро нестай. Суҳроб ин номи яке ай саҳобоай, саҳобоа. Лекин ман ҳам номи саҳобаҳоро ҳам медонам, не ки ин ном бошад, хондагӣ нестам. Дар ягон ҷо ту, дар ягон ҷо ягон саҳоба ба номи Суҳроб шунавидагӣ нестӣ? Не, нахондам. Ба мемари кама тым не пира бихонӣ, ба ивақт ай ман намепарсидӣ. Ҳа, дуруст, ман ҳам пурра хондагӣ нестам. Суҳроббой, боварӣ дорам, ки шумо бисёр хондагӣ ҳастед. Конечно. Як савол доштам ба шумо, агар мумкин бошад, саволамро диҳам. Ҳамчун нохонда аз хондагӣ мепурсидам. Ҳо, гуфтанги. Агар одам одами нағз бошад, барои дигаро хубӣ кунад, хайр кунад, лекин намоз нахонад, вай савоб мегирад магар? Албатта, вай барои корҳои хайри кардагиш савоб мегирад. Бо вая иҷа дар ҳақиқат фаҳмидан дар кора, ки вай чӣ хели одамае ва барои чӣ кора мекунад. Чӣ хеле мегӯи, одами нағзае, хубӣ мехоҳад, вай бояд аввал хубиву нағзиро дар худаш бояд бикунад. Вақте дар худаш ки хубиву нағзӣ накард, вай чӣ хел дигаро да хубӣ мекунад? Муҳимаш ана ира фаҳмидан дар кораи аввал. Худо медона, вай ба дигар касо хубӣ мекунад ё не. Чӣ хеле ки мегӯянд, ҳар чизе ки худат надорӣ, ба дигарон дода наметавонӣ. Масалан, дар кисат пул надорӣ, як аз дигар айгиҷо пул метӣ? Вақти одам худаш хушбахт нест, дигар касро хушбахт карда наметавонад. Вақти ту хубӣ ба худат намекунӣ, Бо ибодат дили худатро тоза накунӣ, пас ту чӣ хел ба дигар кас хубӣ карданӣ? Ту аввал айби худатро ислоҳ кун, худатро ба роҳи рост мон, пас ёрдам ба дигарон кун. Ман ҳамин хелда, бародар. Хайр, Самир, ту худат чӣ хел? Корҳоят дар куҷо? Ман айни ҳол 2 моҳ шуд бекор. Ба Россия равонам, дар он ҷо бачаҳо интизоранд. Ширкати навамро дар он ҷо кушоданӣ ҳастам. Агар 500 сим дига авҷа гузара, ашоти телефон як 300 сим дига ойлики вирус минус кунум. Ини неким кастума дер кард. 100 сим дига ини залогш месӯза. Хая бало када пули зангириро ҷамъ карда накарда охи. Ҳамеша. Биём, биём, ака, холия биём. Маромат ки, маромат ки. Хай, ба фикрам вақти рафтанам фаро расид. Чӣ хеле ки гуфтам, аз ёдатон набарояд. Ҳамин ки ба Россия рафта расидем, як ҷобаҷо худамонро карда ва ба тӯямон фарёдтон мекунем. Меоед? Ҳа, насиб, насиб. Хайрият. Муниса, шабнишинӣ бо ту Суҳроб ба ман бисёр писанд омад. Ба ман ҳам хеле маъқул шуд. Хай, агар намурем, дар насибамон бошад, боз дар тӯи арӯсию домодии Самир ва Нина якҷоя сарҷамона мешинем. Албатта. Ҳо, ҳамин дунё ба охир нараса, ҳамаш меша. Самир, як дуо кун, падарам аз хона занг зада истодааст. Дуо? Чӣ хел ман дуо мекунам? Дар ин ҷо одами хондагӣ, бобои мулло Суҳроб. Суҳробой, кани дуо кунед шумо. Мо пагоҳ роҳи сафар дорем. Марҳамат. Ҳа, Суҳроб, Самир рост мегӯяд. Кани як дуо кун дар ҳаққи навхонадорон. Дуои хай, майли, биё, илоҳи омин. Вай, ҳо, илоҳи омин, ободии макон, хайрияти қадам. Илоҳим инами ҳар дакша Тоҷикистони азизи мо доим инамита тинҷу амон бошад ва ба инами ду ҷуфти муносиб гуфтанем, ки дар оянда осмони Тоҷикистон ҳамита шукуфону беғубор бошад ва шахсан барои инами ҳардуш инами ду ҷавоно гуфтанем, ки роҳи сафар доштиянд. Тоҷикистони мо инамита сериву пирӣ то абад бошаву боша. Омин. Аллоҳу акбар. Тамом дига. Дар ҳаққи ҷавоно айида дига дуои хуб нест. Омин. Дига барои ҳамдигарат ҳаққи ҳалол шиде. Исто, исто, Суҳроб худаш медиҳад. Ай, не, барои чӣ ман ҳоли ҳечӣ нахӯрдам? Ай! Мо худаш бита. Ҷимшин. Барои ман мушкил нест, ман худам медиҳам. Биё. Э, не, не, Самир, исто, Суҳроб худаш пулро медиҳад. Биёр, ман медиҳам охи. Майли. Не, не, ҳама садай. Гӯш кун, Самир, шумо ҳарду ба ҳазур баромада равед, мо ҳозир аз ақибатон меоем. Нина, пойдём.